салом дӯстон, айни замон дар назди Султони Кабир қарор дорем, ноҳияи Фирдавсӣ. Аз ин тараф роҳ ба сӯи сирк ва театри ҷавонон дар инҷо кумитаи андоз. Ин бошад моси Султони Кабир, худи Султони Кабир ва рост роҳ ба сӯи 46-ум микрорайон. Аз ин тараф бошад якум Советский. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар Ман Амин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 12 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 9-ум ошёнаш ҷойгир аст. Ман Амин подъезд. Дохил мешавем. Дохили подъезд дӯстони азиз, дар инҷо ҷои зинапоя. Дар бино дута лифт аст, якум, дуюм лифт, ҳардуяш кор мекунад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Ду хонага мебошад бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 9-ум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. Хона бо таъмир аст ва бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навормона ҳатман та охира тамошо кунем. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. Дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад, прихожа, роҳрав аст. Ин ҳоҷатхона, ҳаммом алоҳида мебошанд. Ошхона, кухни гарнитур дорад. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дуюм ҳуҷра, ҳуҷраи хоб, спальни гарнитур ҳаст. Аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона дӯстони азиз, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ҳоҷатхона система вентилятсия дорад. ин ҳаммом мебошад. ҳаммомам низ система вентилятсия дорад дӯстони азиз. ин ошхона мебошад. Чихеле ки мебинед, кухни гарнитур ҳаст. ва ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. трезои хона тарафи двори бино нигоҳ мекунад дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст. рӯ ба рӯи Султони Кабир. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозор ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст дӯстони азиз. чихеле ки дар аввали навор гуфтем, хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар бино отопление ҳаст, ҳама батареи часпондагӣ. нархи хона бошад 750 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед дӯстони азиз. якум рақамҳое ки аввалашон 918 мебошад, рақамҳои дастӣ. дуюм рақамҳое ки аввалашон 907 мебошад, мегафон. ин рақамҳои танҳо WhatsApp мебошад. аз номи канали Дом Тиҷаи зан зада пурсон шавед ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, ба рӯи кор, худо нигаҳбон.